салом бинандагони хабартиҷӣ. Ман умедворам, ки шумо тансиҳату саломат ҳастед, дар куҷое набошед, дар кадом давлате ки набошед. худованд ба шумо пуртоқатию саломатӣ бубахшад, ки шумо ману мо шумо дар муҳоҷирӣ ҳастем ва хеле азоб кашида истодаем. Дар бисёри бачаҳо хеле азоб кашида истоданд, чи дар Русия, чи дар давлатҳои Аврупо. ва мо ин ҳамаша мефаҳмем. ман дар бораи ин як видео сохта будам, ки бачаҳо гуфтанд дар бораи самолёт фаҳмед, ки билет кай мешавад ва кай парвозҳо мекунанд. вале ман дар бораи ҳамин видео кардам, сохтам ва ҳоло мебинам, ки бачаҳои мо бисёри бачаҳо нафаҳмиданд, ки ман як бори дигар ҳамин видеоро кардам ба ҳамон бачаҳое, ки нафаҳмиданд. ин видеои ман дар озмуни ҳамин аст, ки бачаҳо билетҳо ҳамаш мешавад, иншоалло ҳамаш мешавад. ягон хатарнокӣ, ягон бетоқатӣ накунед. ва киҳое ки касоне ки билет гирифтед, шумо бояд телефон кунед. Телефони аэропорти ҳамон Домодедоваро бояд ёфта, шумо бояд телефон кунед. даже дар онҷо тоҷикои худамон кор мекунанд, бачаҳое ҳастанд кор мекунанд. шумо лекин дар интернет ёбед, дар онҷо нависед номери горячей линии Домодедова, телефон мекунед, ба русӣ гам мезанед, ки мана чандум фалон число фалон рӯз билет ҳаст, или самолёт мешавад, ҳамин аниқ аст ё не. масалан ҳозир билет ҳаст, билетҳо ҳастанд, лекин дар июн як моҳи дига, баъд аз як моҳи дига, 19 июнда билет ҳаст, 12800 чанд рубл. ин хеле нархи нормале аст. вале ҳозир агар чартерни рейс ҳаст, вале ин чартерни рейсҳо ҳозир қимматанд. барои ҳамон шумо ҳозир барои шумо ин нархҳо тоғрӣ намебиёяд, чунки 25-30 ҳазор. мана дирӯз ба Қирғизистон парвоз кард чартерни рейс, вай бачаҳо 25 ҳазорӣ харидан билета. хаяку ин нигоҳ намекунад, ки самолёт мисол вай чанд кас бошадам мебараду, чунки ин частни самолёт аст. барои ин бачаҳо, одамое ки ҳастанд дар шаҳрҳои Аврупо, масалан Сингапур, Лондон, дигар тарафҳо, все равно через Москва меояд. ҳозир дар Москва авҷи коронавирус авҷ гирифта истодааст. шумо наметавонед ҳозир имена билет харед ё ки ба мошин равед, ба ягон чиз намешавад. барои ҳамон бачаҳо як камтари дига тоқат кунед. акнун мана як моҳаш гузашт, ҳама тоқат карда истодааст ва медонем ҳама мушкилӣ зиёд аст. вале шумо меравед дар Тоҷикистон ҳам 14 рӯз дар онҷо маҳкам мекунанд шуморо. онҷо фикр накунед, ки рафта дар хона мешед. 14 рӯз дар карантин меистед дар онҷо. так что чи дар инҷа, чи дар хона билет ҳатман мешавад, самолётҳо ҳатман мешаванд, ягон ҷо гум намешавад. просто вақт дар кор аст, ки ҳамин вирус гузарад. мана авҷ гирифта истодааст ҳозир. ҳамин авҷи пики ҳамин вирус бояд фарояд, паст шавад. баъд ки касалиҳо ки паст шудан гирифт, баъд ба шумо иҷозат медиҳанд, ки камтар кам одамо ҳама ба кор мебароянд, корро шурӯъ мекунанд. хай бачаҳо насиҳати ман ҳамин буд, ки ҳамин хел медонам, ки шумо баъзан оилаҳотро надидед, чанд вақту чанд моҳу чанд сол шуд, бояд рафта биёед. лекин ҳозир айни коркунӣ аст ва тобистон аст ва ин вирус гум шуда меравад аз байн. билетҳо мешавад дар моҳи июн
аниқ мешавад, чунки Владимир Путин ҳамин чӣ кард, дар маслиҳати ба маслиҳати ҳамон духтуро мекунад. Духтурое ки ҳамон манасан вирусолого мегӯянд ки кай кушоед, кай накушоед. Онҳоям намедонад, ҳеҷ ки намедонад дар инҷа именно кай ки вирус тамом шуд, ҳамон чӣ вақт мешавад. барои ҳамон дӯстони азиз, пуртоқат бошед, якдигарро маҳкам ёрдам кунем ки бачаҳои мо дар мусофирӣ беҷою бемакон намонанд, ки бисёри бачаҳо ҳозир беҷою бепулу гашта истоданд. хеле бачаҳои худомо ёрдам карданд. Мана акаи Иззат, худованд илоҳи тансиҳату саломат бошад, хеле ёрдами бисёре карданд ба ё дастгирии бачаҳои ҳама. хай дӯстони азиз, сиҳату саломат бошед. Дар комментария ягон савол дошт бошед, нависед ҳатман.